корҳои бунёдкории созандагӣ бахшида ба 30 солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Бостониямон аз ҷумла дар кӯчаи Терешкова дар бинои сохтори Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакейн бо сурати баланд ва сифати хуб идома дошт. нигоҳи сатҳӣ кифоя буд дарк созед, ки инҷо бинокорони гулдаст ва ба нангу номус гирди ҳам омаданд. набзи меҳнати эълонбахшро дар сохтмон сардори риёсати сохтмони Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон Дилшод Сафарзода роҳбарӣ мекард. ман Сайзода Дилшод, сардори муассисаи давлатӣ риёсати сохтмони асосӣ ва корҳои таъмирӣ ва Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон. ин биное ки шумо ҳозир мебинед бинои ҷашнӣ буда. мо тасмим гирифтагем ки то ҷашни солагии истиқлолияти давлатӣ 100% омода карда сарбаравондааш конем. шумо мебинед ки ҳар рӯза аз 30 то 35 нафар кор карданд. боиси хурсандӣ буд, ки ҳам дар қабати аввали бино ва ҳам дар қабати дуюм бинокорон аҳлона заҳмат кашида хуб эҳсос менамуданд, ки ҳар дақиқаи соат ғанимат аст ва он метавонад омили хеле муҳим бошад дар пешрафти кор ва саривақт мавриди истифода қарор додани иншооти мазкур. дар суханронии сардори риёсати агентии меҳнат ва шуғли аҳолии шаҳри Панҷакейн низ ҳамин маънӣ таъкид гардид. ман Баҳромов Дилшод, сардори риёсати агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар шаҳри Панҷакейн, мо тибқи супориш ва давоҳои асосгузори ҳисобу ваҳдати миллӣ муҳтарам ҷаноби Олӣ Имомӣ Раҳмонов тасмим гирифтем, ки дар ҷашни 30-солагии истиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон бинои сохторҳои Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакейнро сохта ба истифода диҳем. сохтмон аллакай тавре ки шумо шоҳид ҳастед, аллакай тамом шуда истодааст. мо то ҷашни истиқлоли ҷумҳурии Тоҷикистон ин биноро сохта ба истифода медиҳем. дар бино қариб ки аз 35 нафар сохтмончӣ айни замон кор фаъолият намуда истодаанд. дар бино ташкилоти қудратчӣ, ташкилоти дидумуми кори сохтмон кор фаъолият намуда истодааст. он ҳаракат мекунем, ки дар ҷашни истиқлоли ҷумҳурии Тоҷикистон ин биноро сохта ба истифода меорем. масъулони сохтмон баробари таъмини сохтмончон бо масъолияи зарурӣ ҳамзамон таваҷҷӯҳ ба ташкили хӯрокигар ва сервақт пардохт шудани маош доранд. бо 3 вақт хӯрок сари вақт муди маошона гирифта истодаанд. ғамхориҳои пайвастии роҳбарияти Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон, таваҷҷӯҳи масъулони мақомоти иҷрои ҳокимияти давлати шаҳр ва албатта саховати ҳиммати бинокорон аст, ки бино барои сохтори Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакейн рӯз аз рӯз намои замонавӣ мегирад ва он рӯз дур нест, ки он чун тӯҳфаи арзанда ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон пешкаш мегардад. дигар хел ҳам набояд бошад, зеро бузурге хеле хуб фармудааст: ба ҳар коре ки ҳиммат баста гардад, агар хоре бувад, гулдаста гардад. Яздон Хулмавлонов, Зархони Неъматулло аз бино барои сохтори Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакейн.